иқдоми ҷадид аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин, нархҳои дастрас бо сифати баланд. Шумо метавонед ба тариқи кредит ҳатто аз давлатҳои ҳамсоя низ бо воситаи пиаркортҳо таҷҳизоти техникиро харидорӣ намоед. Аз манзили зисти худ набаромада, занг зада фармоиш диҳед ва молу маҳсулот ройгон ба манзили шумо рафта мерасад. суроғаи мо шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Озодӣ 46А, мағозаи молҳои техникии беҳтарин. Тамос 92 703 77 70. маблағи муфти ба даст омада ба роҳи дуздӣ ин кирдори зишти нафарони ҷиноятпеша аст, ки мехоҳанд аз ҳисоби меҳнати дигарон хушком бошанд, бехабар аз он ки таъсири манфии он ба худи онҳо, аҳли оила ва наздикон барои ҳамеша боқӣ хоҳад монд. сокини 33-солаи шаҳри Бохтар барои дуздӣ аз манзили истиқоматии бародари ҳамсараш боздошт гардид. офоқи Қодириён дар ин хусус гузориш омода кардааст. мубориза алайҳи ҷинояткорӣ, таъмини тартибот ва ошкорсозии кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ ва пешгирӣ аз чунин зуҳурот самти афзалиятнок дар мақомоти корҳои дохилӣ маҳсуб меёбад. ба кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ муяссар гашт, ки дар натиҷаи баррасии аризаи сокини ноҳияи мазкур оиди аз тарафи шахсони номаълум тасарруф шудани маблағҳои калони пулӣ аз манзили истиқоматиаш, зимни ба роҳ мондани чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ, шахсияти гумонбари ин ҳолати дуздиро ошкор намуда ва ба кирдорҳои ғайриқонунии ӯ хотима гузоранд. ин нафар Саъдуллоев Муҳаммад, соли таваллудаш 1990, сокини шаҳри Бохтар, ки бо мақсади тасарруфи молу мулки ғайр шаби 16 феврали соли ҷорӣ тахминан соатҳои 20-21 ба назди манзили истиқоматии шаҳрванд Раимов Нурмуҳаммад, сокини ҷамоати шаҳраки ҷомии ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, ки бародари ҳамсараш мебошад, рафта аз набудани атрофиён истифода менамояд ва бо калид дари манзили истиқоматиро кушода ғайриқонунӣ вориди он мегардад. сипас як адад ҷевони оҳанинро, ки дар дохилаш маблағҳои пулӣ 150 000 сомонӣ, 227 000 рубли русӣ, 500 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва ҷавоҳиротҳои тилогин буд тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад, ки бо ин кирдори ҷинояткоронаш ба шаҳрванд 221 441 сомонӣ зарари ҷиддӣ мерасонад. рӯзи 16 тақрибан соати 10 ба хонаи хусубачам омада як сефи оҳаниро дар дурунаш як миқдор сум аз 20 тарак мақсад гирифта аз ҷои ҳодиса ғайб зада. нисбати Саъдуллоев Муҳаммад дар шӯъбачаи тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад. ду нафар сокинони 37-солаи пойтахт низ бо ҷурми дуздӣ боздошт гардиданд. яке аз манзилҳои истиқоматӣ дуввумин бошад, аз мағозаву дорухонаҳо маблағҳои соҳибмулконро тасарруф намуданд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии 2 дар ноҳияи Сино дар натиҷаи доир намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯи ин дуздони ҳарҷугардро ғофилгир намуданд. тафсилоти бештар дар гузориши Сироҷдини Шакурӣ. мақсад аз татбиқи ҷазо ислоҳи афроди ҷиноятпеша ва ба роҳи рост ҳидоят намудани шахсони чапдасту кажрафтор мебошад. мутаассифона ҳастанд нафароне ки солҳои тӯлонии умри худро пушти панҷараи маҳбас сипарӣ карда, аммо ба худ хулосаи зарурӣ набароварда, боз такрор ба такрор ҷиноят содир мекунанд, ки ин амал ҷурми онҳоро дар назди қонун боз вазнинтар мегардонад. шаҳрванд Абдуллоева Зуҳро, сокини шаҳри Душанбе, кӯчаи Ҳисор, ба мақомоти милитсия муроҷиат намуд, ки дар набуданаш аз манзили истиқоматии ӯ маблағҳои пулӣ дар ҳаҷми 16 450 доллари амрикоӣ ва 41 000 сомонии номбурдаро шахсони номаълум тасарруф намуда ба ӯ зарари калони молӣ расониданд. хона медарам калид ҳам мондани мешам ки дар кушода шуд. дар омадам дилам ушу засод аз бинам ки анамин чизон титупит ҳамҷа бировардаги анамин сумки сабз ба даруни давленчен кунак ба 16 450 доллар буд ва 41 000 сомонӣ буд, 500 و 200 сомон. кушодам бинам пулон нест, ҳамаш титупит пулон нест. И гирифтам 221 вазорат телефон кардам ва ё дар ҷо оперативни группа рой кардам, зуд амал карда, ха худо ба шукр дуза дастгир кардан.
кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Сино дар натиҷаи гузарондани як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти мазкур Шаҳрванд Бозоров Шӯҳрат Маҳмадович соли таваллудаш 1986 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Фирӯзро дастгир намуданд. зимни пешбурди корҳои тафтишотӣ муайян карда шуд, ки номбурда қаблан ду маротиба барои дуздӣ суд шуда 11.5 сол умри худро пушти панҷараи маҳбас сипарӣ кардааст. аммо рафторҳои ҷинояткоронаи худро тарк накарда силсила ҷиноятҳои дуздиро содир намудааст, ки тибқи талаботи қонунгузорӣ амалҳои номбурда ретсидивӣ ба ҷомеа махсусан хавфнок ба шумор меравад. дастгиршуда Бозоров Шӯҳрат асосан манзилҳои истиқоматии шаҳрвандонро мавриди ҳадафи ҷиноятии худ қарор додааст. инчунин дар кӯчаи Ҳисор аз манзили истиқоматии як шаҳрванди дигар низ $400 амрикоӣ, 21500 сомонӣ ва як миқдор ҷавоҳироти тиллоиро тасарруф намудааст, ки дар маҷмӯъ 54500 сомониро ташкил медиҳад. Дуюм ҳолат бозорчаи 103 ноҳияи Синуда 8 этаж буромадам, хапудам дуромадам, ай дохили шифонер я сумкаи ҳам занако буд, занакона буд. Ура буровардам, падез омадам, падеза ҳуй кардам, дадамш тилловори буд, тилловориро гирифтам, гашта омадам, сумкаро дадам дохили хона кардам, буромадам рафтам. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Сино ҳамчунин дар натиҷаи пешбурди коркардҳои оперативӣ Шаҳрванд Мақсудов Элдар соли таваллудаш 1986 истиқоматкунандаи шаҳри Душанберо дастгир намуданд, ки ӯ низ гарчанде қаблан ду маротиба бо ҷурми дуздӣ суд шудааст, вале боз даст ба содир намудани ҷиноятҳои дуздӣ задааст. номбурда аз дорухона, мағоза ва манзилиҳои истиқоматии шаҳрвандон маблағҳои пулӣ, ҷавоҳирот ва таҷҳизотҳои техникӣ ва дигар ашёҳои қиматнокро тасарруф мекардааст. аз ҷумла санаи 25 феврали соли ҷорӣ дар дохили беморхонаи Шифобахш ба воситаи атвёрка, дорухона ва мағозаи лавозимоти тиббӣ, ки ба Шаҳрванд Сабзаев Баҳром тааллуқ дорад, шикаста аз он ҷо маблағҳои пулӣ ва дигар таҷҳизоти тиббӣ, ки дар маҷмӯъ 20 000 сомониро ташкил медиҳанд, тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса фирор кардааст. инчунин номбурда худи ҳамон рӯз аз як дорухонаи дигар таҷҳизоти техникӣ, маблағ ва доруворӣ дар умум ба маблағи 7640 сомониро тасарруф кардааст. дар руи Караболо аптека Ярча валияти дуздӣ диромадагим 6000 суми танга катиб, 4000 суми коғазӣ катиб гирифтум рафтум расходш кардагим. бо баъд нияти дуздӣ бо территория 84 рафтагим, магазин диромадагим, аптек диромадагим, мактаб диромадагим. вобаста ба ҳолатҳои мазкур нисбати дастгиршудагон дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Сино тибқи талаботи моддаи 244 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда номбурдагон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. пайваста дар барномаҳоямон дар хусуси дуруғу фиреб будани сеҳру ҷодугарӣ ва хизматрасониҳои ғаразноки баъзе аз нафарони ба ном фолбину мушкилкушо гузоришҳо дода мардумро аз оқибати чунин гумроҳӣ огоҳ намоем. боз фолбинҳои нав аз худ дарак медиҳанд, ки бо паҳн намудани овоза дар хусуси гӯё метавонанд бо истифодаи қувваи ғайб ва сеҳру ҷоду тамоми муаммо ва мушкилоти оилавӣ, иқтисодию иҷтимоии шаҳрвандонро осон намоянд. бозори хизматрасонии худро гарм сохта даромади пулӣ ба даст меоранд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Норак ҳамин гуна машғул шуданд ба сеҳру ҷоду ва фолбинии Шаҳрванд Шакаров Абдуғаффор соли таваллудаш 1961 истиқоматкунандаи кӯчаи Шамсулло Юсуфӣ шаҳри мазкурро ошкор намуданд. номбурда дар хонаи истиқоматиаш ҳамчун чорасоз бо ваъдаи бахткушоӣ барқарор намудани муносибати оилавӣ ва бартараф кардани ҳолати безуриётӣ бо истифода аз ҳар гуна ашё ба мардум асосан ба ҷинси зан хизматрасонӣ менамудааст. зимни аз назаргузаронии манзили истиқоматии номбурда далелҳои шайъӣ чойи хушк, алмос, шам, испанд ва дигар ашёҳои карах дарёфт ва мусодира карда шуд. ино чи ҳастанд? барои чи аст? барои муҳаббат гарм кардан. шикоят доштан ки мисол барои ҷангу ҷанҷол дар байни шаварашон мисол бошад, ина навистан ба додам чӣ мегӯяд. нисбати ҳуқуқвайронкунанда дар асоси моддаи 480 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ протокол тартиб дода шудааст.
با دور نمودن چرابینی‌ها با متدهای اپراتیوی میلیتسیا چهره شهروند محمدجانов равшан سال تولدش 1998 استقامت کننده جماعت دهات حیدر عثمانوی ناحیه باباجان غفورov را به پرده ساخت که همچون اعضای گروه ترانسمیلی با مصلحت و راهنمایی شهروندان قرقیزستان در عملهای تصرفکاری در حدود شهر خوجند دست دارد. شرح جنایت‌های صادر نموده گمانبر در گزارش نوبتی. ном бурда санаи 27 декабри соли 2022 автомошинаи тамғаи Toyota Prado ба сокини шаҳри Истиқлол тааллуқ доштаро тасарруф намуда ба ҷумҳурии ҳамсоя интиқол медиҳад. зарар 300 000 сомонӣ мебошад. тибқи маълумотҳои дастраси милитсия гашта гумонбаршуда Мамаҷонов бо ҳаммаслакони хориҷияш қаблан бо роҳи қочоқ доду гирифти тиҷоратӣ доштааст ва шиносоии онҳо устувор гашта ба ҷинояткорӣ мепечад. аз қирғизон қарздор шудам бо номи Абдусамад доду гирифтамо бурд. шароити доданам набуд. барои ки шароит вазмин шуд якбора. мошине ки шумо тасарруф кардед бар ивази чанд миқдор маблағи пули қарзи шумо ҳисоб карда гирифт? 20,000 доллар ба ҳисоб карда гирифт. якта ҳамин кор ки тамом гуфт. якта ҳамин корро мекунем. мо ки ҳамкор дига вай намекунем. дига қарзат соф мешад. дига мо туе намерасем гуфт. тасарруфи нақлиёт оғози дуздии ин гурӯҳи муташаккил буда тавре гумонбаршуда нишондод медиҳад пайдо кардани шахсони сарватманд бо мақсади ғорат кардани дороии онҳо идомаи ҳаракатҳои ҷиноятӣ аст. маҳз бо ҳамин мақсад ҷабридаи дигар сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Суҳроб Обидов ки ба гумонбаршуда Мамаҷонов муносибати хешу таборӣ дорад интихоб шудааст. гумонбаршуда баъди маълумоти молу мулкиро хабар додан аз ҷониби ҳаммаслаконаш дастури бо роҳи интихоби калид ворид шудан ба манзили истиқоматии охирон воқеъ дар яке аз баландошонаҳои хиёбони Исмоили Сомонии шаҳри Хуҷандро гирифта санаи 10 феврали соли 2023 бо муваффақият сипоришро иҷро ва аз манзили истиқоматии мазкур 200,000 доллар пули нақд, 256 грамм тилловорӣ бо арзиши 102,600 сомонӣ ва ҳуҷҷати техникии ҳуҷраро тасарруф кардааст. ва гуфтанд ки якта делаи моҳоти тамом. мо худомо усниша в магатка дами ягонхика дами гирем. Он ки хонашо ягон записка менависим мемонем. мо вай убедид мекунем ки мо када метавонем гуфта плаша гирифтани буда. баъд нақша киштам. нақшаҳошон ба бинам оружиони уже ваҳошон буд, пистолетшон буд, электрошокшон буд, уже тайёришон ба қувват буд. сони калити медвижаник набор ҳама чизошон буд. худошонада ҳамаша дидам. бинам серьёзни уже ваҳо кор мекардагӣ шудам. ман гуфтам ки битон илтимос ако ягон касба зарар накунем ва хешу табори ман мешад гуфтам. баъд чӣ кор мекунӣ гуфтам. ман худам медаром хонашан чӣ ки бошад гуро метиям. документам бошад документши гуро метиям. документ гуфти ку гуфтам. кори гуфти ки ман худам мекунам. ин тихе мир намешад ҳамааш. меҳнати ҳалол рӯзгори моро орому осуда ва дастурхони моро серу пур нигоҳ медорад, на ин ки дуздиву ғоратгарӣ ё дасти тама дароз кардан ба молу мулки каси дигар. айни ҳол тафтишоти пешакӣ барои тасарруфи нақлиёт, дуздӣ ва тасарруфи ҳуҷҷат дар асоси 3 моддаи кодекси ҷиноятӣ нисбати Равшан Мамаҷонов парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуда барои муайян кардани аъзоёни дигари гурӯҳи трансмиллӣ дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд чорабиниҳои иловагии оперативу тафтишотӣ ҷараён дорад. бо мақсади пешгирии вайроншавии фазои экологӣ кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ пайваста рейду санҷишҳои мақсаднок доир менамоянд. ҳафтаи равон дар ҳудуди пойтахт чунин як чорабинии санҷишӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи экологӣ ва сайёҳии раёсати мазкур дар шаҳри Душанбе баргузор гардид. дар натиҷаи чорабинии санҷишӣ далелҳои зиёди қоидавайронкунии ронандагони воситаҳои нақлиёт аз қабили бо воситаи нақлиёти ифлос вориди шаҳр гардидан аз ҷониби ронандагони воситаи нақлиёти боркаш бе болопӯч кашондани масъулияи сохтмонӣ ва дигар қоидавайронкуниҳо дар ин самт ошкор гардид. аксар ронандагони воситаи нақлиёти боркаш ки ба кашондани масъулияи сохтмонӣ аз қабили рег машғуланд бо воситаи нақлиёти ифлос вориди шаҳр шуда
дар баробари пошидани қум ва рег дар роҳҳои марказӣ ҳусну зебоии пойтахтро коста месозанд, ҳамзамон ба фаъолияти кормандони раёсати истифодабарии роҳҳои шаҳри душанбе мушкилӣ эҷод менамоянд. вобаста ба ҳолати ҷойдошта нисбати ронандагони воситаҳои нақлиёти боркаш тибқи талаботи кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда, ҷиҳати минбаъд роҳ надодан ба чунин қоидавайронкуниҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ доир карда шуд. имрӯзҳо давраи ҳуҷҷатсупории довталабон ба маркази миллии тести назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар муассисаҳои олии миёнаи махсуси дохил ва хориҷи кишвар оғоз ёфтааст. аз ин рӯ кормандони хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ кӯшиш мекунанд ба хатмкунандагон ва хонандагони ба синни 16 расида сари вақт шиноснома таҳия карда супоранд. дар ин раванд дар саросари кишвар кормандони хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ дар ҳамкорӣ бо шуъбаҳои маорифи шаҳру ноҳияҳо дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ чорабиниҳои тантанавӣ оид ба супордани шиносномаи шаҳрвандии ҷумҳурии тоҷикистон ба шахсони синни 16 расида баргузор менамоянд. анъанаи хуби қабули дастаҷамонаи ҳуҷҷатсупории хонандагон барои таҳияи шиноснома дар хадамотҳои шиносномадиҳӣ ва баъди омода гаштани шиноснома ташкили ҷамъомадҳои тантанавӣ имрӯзҳо барои сари вақт соҳиби шиноснома гаштани шаҳрвандон мусоидат менамояд. кормандони хадамоти шиносномавӣ ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи вахш, шаҳри Туз ва Қубодиён низ ба муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҷамоатҳо ташриф оварда ба хатмкунандагон ва хонандагони ба синни 16 расида шиносномаи миллиро дар фазои тантанавӣ месупоранд. дар баробари супоридани ин ҳуҷҷати муҳими тасдиқкунандаи шахсият, кормандони хадамоти мазкур доир ба баланд бардоштани ҳисси ватандӯстию меҳанпарастӣ, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ, дурӣ ҷустан аз амалу кирдорҳои номатлуб, муносибатҳои эҳтиёткорона доштан бо шиноснома корҳои фаҳмондадиҳию ташвиқотиро амалӣ менамоянд. ин буд маҷмӯи мухтасари хабару гузоришҳои ҷиноие ки дар ҳафтаи сипаришуда ба қайд гирифта шуданд ва манзури шумо намудем. хайр то барномаи оянда. иқдоми ҷадид аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин, нархҳои дастрас бо сифати баланд. шумо метавонед ба тариқи кредит ҳатто аз давлатҳои ҳамсоя низ бо воситаи пиаркортҳо таҷҳизоти техникиро харидорӣ намоед. аз манзили зисти худ набаромада занг зада фармоиш диҳед ва молу маҳсулот ройгон ба манзили шумо рафта мерасад. суроғаи мо шаҳри хуҷанд, кӯчаи озодӣ 46А, мағозаи молҳои техникии беҳтарин. тамос 92 703 77 70.